сарвазири мамлакат зимни сафари корӣ ба ноҳияи ҷайҳун аз хоҷагии деҳқонии Дилшоди Шеҳ дидан намуд. Хоҷагии деҳқонии мазкур дорои беш аз 10 гектар замин буда, дар он навъи пиёзи ҳаёт кишт шудааст. Сарвазири мамлакат аз намоиши маҳсулоти кишоварзӣ ва пухтани нон дидан намуд. дар хоҷагии деҳқонии мазкур 6 нафар саҳмдор фаъолият мекунад. ба гуфти сардори хоҷагӣ Салоҳиддин Қарабоев, аз ҳар 1 гектар замин то 6 центнер ҳосил ба даст оварда, дар баробари таъмини бозорҳои ватанӣ содирот ба давлатҳои ҳамсоя мекунанд. сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода дастур доданд ки масоҳати кишти пиёзро бештар намуда, қоидаҳои агротехникиро хуб ба роҳ монанд, маҳсулоти босифат ва ба талаботи бозорҳои ҷаҳонӣ ҷавобгӯ ба даст биёранд. ба ҳамин гурӯҳи корӣ аз сохтмони муассисаи таълимӣ, ки барои 620 хонанда дар ҷамоати деҳоти 5 ноҳия, ки оғози сохтмонаш соли 2007 мебошад, дидан намуданд. маблағгузори бино мақомоти маҳаллӣ буда, бо маблағи беш аз 21 миллион сомонӣ сохта ба истифода дода мешавад. сарвазири мамлакат ва раиси вилоят аз суст ҷараён доштани корҳои сохтмонӣ нигаронӣ намуда, масъулонро вазифадор намуданд ки дар муҳлати муайян гашта онро ба истифода диҳанд, чунки норасоии муассисаҳои таълимӣ дар ноҳия яке аз мушкилоти асосӣ мебошад. маркази саломатӣ аз ҷониби соҳибкори маҳаллӣ Мирзомиддин Холов бунёд гардида, корҳои сохтмонии он дар арафаи анҷомёбӣ қарор дорад. муассиса бо маблағи беш аз 1 миллион сомонӣ бунёд гардидааст, ки дар он метавонад 50 нафар табибону ҳамшираҳои шафқат ба кор ҷалб шаванд. боғи марказии ноҳия дар масоҳати беш аз 2 гектар ҷойгир буда, мувофиқи нақша дар он парчами миллӣ ва аттраксионҳо бунёд мегардад. сарвазири мамлакат аз суст ҷараён доштани корҳои сохтмонӣ нигаронӣ намуда, дастур доданд ки барои хубтар намудани корҳои сохтмонӣ тадбирҳои муассир андешанд. ба ҳамин сафари кории сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода дар шаҳру навоҳии вилояти Хатлон анҷом ёфт.